ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. мавзӯи имрӯзаи мо, ҳамватанони азиз, ҳозир иншоаллоҳ камтар дароз навистагӣ аст. бояд дуруст барои мардума мо, барои мардуми шарифи тоҷик хонем. бо дигар телефон баъд суҳбатро идома медиҳем. имрӯза мавзӯъ муроҷиат ба амниятиҳои тоҷик. ҳар ҷавонмарди авлоди эмомалӣ Шариф Обидирраҳмонро боздошт кунад, $100 миллион мукофот дода мешавад ва тамоми 35-сола ва тамоми зулми 35-солааш бахшида мешавад. ин мавзӯъ дар бораи бародарои амниятиҳо, ғамниятиҳош ба кор надорем. Якимови қотил, Рамазон Раҳимови муғулу манғит, Бузмакови, Хукмакови муғул, инҳо ба мо муроҷиат намекунем. мо бародарои тоҷике ки дар ҳақиқат вазифаҳои калон доранд, метавонанд ин корро анҷом диҳанд. онҳо ҳам аз зулму ситами Раҳмонов шарик ҳастанд. онҳо метавонанд ки ин авлодро боздошт кунанд, паси панҷара баранд. баъди инҳо паси панҷара рафтан $100 миллион барои вай амниятӣ мукофот дода мешавад. ин $100 миллион 7 пушти вай ба зиёдтӣ аст. вай мехоҳад ки гашта боз дар ҳукумати оянда кор кунад, мехоҳад ки коруборо баст кунад ва як ҳаёт роҳат карда гардад. пул аз шири модараш ҳалол мешавад. 35 сола зулму ситаме ки Раҳмонов кард, то имрӯза онҳо шарик ҳастанд, бахшида мешавад ва амнияти онҳоро мо бар дӯш мегирем. шахсоне ки ин авлодро ҳамаша дошта паси панҷара мебаранд ва онҳо ҳатто дар пояшон хор намехалад. то зинда дар ҳаёт ҳастанд, мо онҳоро муҳофизат мекунем ва онҳо қаҳрамони миллати тоҷик дар таърих нависта мешаванд. ҳамватанони азиз, $100 миллион ин кори шӯхӣ нест. бисёриҳо шояд фикр кунанд ки пул аз куҷост. як духтари Раҳмонов $20 миллиард дорад. як духтараш. акнун 7 духтара ҳисоб кунед. ва ё пасти пасташ $20 миллиард дорад. акнун 5 духтар мешавад $100 миллиард. худи Раҳмонов $50-60 миллиард дорад. ин авлоди ҳаромзоди, гуруснаи, гадозодаи, нодидаи нохӯрда ним миллиард $500 миллиард, яъне инҳо аз худ кардагианд. $500 миллиард ин мардумро инҳо аз худ кардагианд. ин маблағро бояд бародарои амниятӣ онҳоро дошта паси панҷара кунанд ва онҳо ин маблағро баргардонанд ва аз лаби вай пулҳо мо ҳар бародаре ки шояд 10 нафар бошанд, 10 нафарам гапзанон кунанд, ин мешавад $1 миллиард. $100 миллион ва $1 миллиард мешавад. 10 нафар ҳамон бародарое ки ин авлодро паси панҷара мебаранд, мо $100 миллиард ҷудо карда баъди Раҳмонову авлодаш пулҳоро баргардондан, ба ин ҷавонмардон мо мукофот медиҳем. $100 миллион ва боқимонда маблағе ки инҳо бармегардонанд, заводу фабрика месозем, тамоми
мардуми тоҷикро аз русия ё аз қазоқистону дигар давлатҳо ба ватан бармегардонем. онҳо дар тоҷикистон заводу фабрикае ки ҳукумати нав биёд месозад, онҷо соҳиби кору соҳиби зиндагӣ мешаванд, дигар муҳоҷират намераванд, дар назди падару модару зану фарзанду аҳлу байтшон меистанд, зиндагӣ мекунанд ва кор мекунанд. ба ҳамин хотир ҳоле кам фурсат доретон, баъде муҷоҳидот дар омадану ин авлодро торумор кардан, шумон ҳам шарики инҳо мешавед, шумон ҳам яъне аз байн мераветон. ба ҳамин хотир фурсат доретон. ҳастанд ҷавонмардое ки баъди инҳоро чаппа кардан шояд вай маблаға ҳамаша гашта гӯянд ки мо ба лозим нест, мо ба хотири аллоҳу ба хотири миллата мо ин авлоди ҳаромзодӣ, гадозодӣ, нодидаӣ, нохӯрда паси панҷара бурдем. ин пулро гашта мо яъне ба давлат бармегардонем ё ҳамон хонаи бепарастдорон, яъне одамои камбағале ки зиндагӣ мекунанд, шояд онҷо бубаранд, кӯмакшон расонанд. ҳастанд одамои худотарс, ҳастанд одамое ки миллаташонро дӯст медоранд, амниятиҳое дар назар доранд, на ин ки онҳо ба хотири пулу мол ин кора кунанд. агар касе хоҳад ки маблағро гирад, марҳамат, мо медиҳем. баъди раҳмонов чаппа шудан, баъди боздошти авлоди ин, агар хоҳану ки пула гирану боз барану супоранд ҳукумат, ва инаш ихтиёри онҳо. ҳоле кам дер нашудааст, ҳоле кам фурсат доретон. ин дунё ҳеҷ чӣ нест. одами баақл, одами камтар фикр мекунад, камтар андеша мекунад. зорро куҷо шуд? нуриддини гурсухта куҷо шуд? дигару дигарҳош куҷо шуд? аз нӯҳум этаж як судяе партофтанд, куҷо шуд? ҳамаи инҳои оламро падруд гуфтанд. вале баъди марги онҳо ҳама лаънат равон кард, ягон кас дуои нек ҳам накард. агар хоҳем ки шумо пайрави ҳамонҳо бошед, зулму ситаматонро идома диҳед. агар хоҳем ки охирататон обод бошад, ин авлоди дузду ғоратгарро бояд фавран боздошт карда паси панҷара барен ва мукофотатонро гирен ва дар таърихи тоҷикистон қаҳрамони миллати тоҷик нависта шавед. ҳоле кам фурсат доретон, бародарои амниятиҳо. 10 нафар якҷо шинен, суҳбат кунен, гапзанон кунен, яъне корҳоро пазонен, ин авлодро боздошт карданро сар кунен. ҳоли раҳмонов гум шудааст мегӯянд, зоре ва мурда бошад, танҳо аллоҳ медонад ҳамун гирду атрофаш. шояд шумонам донем ки хомӯш ҳастем, бародарои амниятӣ. шумо фикратонро чуқур кунед. ин авлоди дузду ғоратгар бояд боздошт ва паси панҷара равонаи зиндон шаванд. барои мардуматон пеш аз ин оламро падруд гуфтан 10 сол зиндагӣ мекунед, ё фардо ҷонатон мебурад, ина танҳо аллоҳ медонад, ё 100 сол шумо умр мебинед. як кори хуб мекунед ки фардо баъди сари шумо мардуми тоҷик бо номи нек шуморо ёд кунанду гӯянд ки мо ҳамихелин қаҳрамонҳои миллат доштем. мо ҳамихелин ҷавонмардои тоҷик доштем ки як авлоди дузду ғоратгар 35 сол ин мардумро азобу машаққат доданд. ин ҷавонмардо номусу шарафашон бедор шуд, инҳоро паси панҷара бурданду мардуми мазлуми тоҷикро аз зулму ситами ин тӯдаи авбоши муғулу манғит раҳо карданд. ба ҳамин хотир фурсат доретон, ҳамватанони азиз, бародарои амниятӣ, ҳаракат кунедтон, ин авлодро боздошт ва паси панҷара тамоми маблағҳоро баргардонен ба фоидаи миллататон, яъне истифода ва сарф кунед. иншоалло умед дорам ки одамҳое ки аз аллоҳ метарсанд, маро дуруст фаҳмиданд ва ин тӯдаи авбошро ҳатман якбара мекунем, ҳамакаса якҷоя ва миллатамонро аз ҷабру зулми инҳо раҳо мекунем.
یک زندگی حلال رنگ دیگر دولت ها، رنگ دیگر ملت ها برپا میکنیم و دیگر غریب و در بدر و خاک بسر نمیشویم. همین بود هموطنان عزیز. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.